бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр, аз шумо хоҳиш мекунам ки ин хабарро ба ҳама бирасонед, зеро ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ чунин хабарҳо баромад ва аз мо низ хоҳиш карданд то ин ки наворҳоро паҳн кунем. ман аз шумо хоҳиш мекунам аз барои Аллоҳ наворро паҳн кунед. агар малол нашавад, дар зери видео лайк гузоред ва баъдан ба шабака обуна шуданро фаромӯш накунед. азизон, чунин ҷойнамозҳо дар хонаи ҳамаи мову шумо ҳаст. дар масҷидҳо мебинем. то ҳадди имкон чунин ҷойнамоз кор нафармонем, хубтар мешавад. саволе ба миён меояд: сабаб, яъне ки сабабаш шумо дида истодаед ки дар ин ҷо каъбаи муаззам, яъне ки расми хонаи худоро мебинед. дар ин ҷо бошад расми қабри мубораки пайғамбарамон Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва салламро низ мебинед. инро давлати Хитой истеҳсол кардааст, бе ин ҳам давлати мусалмон истеҳсол накардааст. худованд дар Қуръон мегӯяд: касе ки шиорҳои худоро, яъне ки шиорҳои манро медонад, дар қалбаш тақво ва бузургии имонро нишон медиҳад. барои ҳамин як марди бузурге гуфта буд ки агар дар ҳамин ҷое ки расми хонаи худо, каъба ва қабри мубораки пайғамбарамон ҳаст, расми падару модаратон бошад, шумо ба ҳамин розӣ мешудед? гуфта пурсиданд. баъзан дар чунин ҷойнамозҳо баъд аз намоз хондан зери по мекунем, яъне ки аҳамият намедиҳем, дар замин мемонад. то ҳадди имкон дар хонадон ҳар яки мову шумо ҳаст, аммо агар ба шумо душвор нашавад, баъд аз хондани намоз ҷойнамозҳои худро хуб ҷамъ карда дар ҷое гузоред ки то зери по нашавад. мақсади навори мо хуб мешуд ки ҷойнамозе ки аднатони бошад, яъне ки аз як матоъ сохта шуда бошад, беҳтарин мебуд. хуб дӯстон, аз шумо хоҳиш мекунам, агар малол нашавад, лайк гузоред ва наворро паҳн кунед. иншоаллоҳ як хайри садақаи ҷория мешавад. худо нигаҳбон. салому алайкум бародарони азиз. ба шумо тавсия метавонем медиҳем пасти М+ барои простатит, барои ханакзадагӣ, барои шахсоне ки ҳамхобагишон мегӯем дуру дароз намекаша ва барои шахсоне ки бенасланд. истеҳсоли Туркия ҳастай, оригиналай. яке аз бародаромон гирифта буданд, те ҳудуди 6-7 сол мақсад бефарзанд буданд. ҳамеда як дунаша истеъмол карданд ва ҳамин сабаб шуд ки ҳақ таоло ба онҳо як фарзанд иноят кард. ба тамоми шаҳрҳои Россияро доставка дорем, ба Тоҷикистон мутаассифона нест доставка. ба шаҳрҳои Россияро ҳастай доставка, 1200 рубл аксия рафтестай бародаро. успед кунен, бигирен, дар WhatsApp мо бинависен. касоне ки ҳақиқатан харидани ҳастанд ҳамин чиза бинависен бародаро. вақти морам нагирен, вақти хонам зоя накунем. охир дар паноҳи Аллоҳ.